аэропорти Жуковский даем. Гузаштем бе проверка бе аждани. иншааллоҳ ки ҳамаш хуб мешавад ва бартараф мешавад. Як минтақаи дигари Федератсияи Русия, Самара, Тюмен, Челябинск, Калуга. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. тамошобинони азизу гиромӣ қадр, оиди вазъияти муҳоҷирон дар аэропортҳо имрӯз камтар суҳбат мекунем. ҳатман бо диққат тамошо кунем. аввалан дар ҳамин ҷо ба ҳамаи шумо як чиза хотиррасон мекунам. Дина дар канал бозии мини нав саршидак. нафарҳое ки тамошо кардесен, аввал як донаи билет бигирен, баъд дальши видеоро тамошо кунем. дар ин бозии мо ҳамагӣ 250 дона билетай ва нархи билет 250 рублай. ҳамагӣ 28 дона призай. номере ки дар рӯи экран меброяд Сбербанк дора. 250 рубл там мепартой ва ҳамин номерда WhatsApp ҳастай, бо да WhatsAppш чек тароӣ мекунӣ, ҷошда билетита миёяд. призора гӯш кунен. 28 дона призе ки мо гуфтем, якта конверти 10000 рубла, дута конверти 5000 рубла, 5та конверти 3000 рубла, 20 донаи дига конверти 1000 рубла. бародарои азизу гиромӣ қадр, ин бозии миниай 250 билет у қабилети бисёр нестай. ҳаматонда бурдборӣ, маи шумо дастгирӣ интизорум. хоб, мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. чӣ хеле ки медонем, дар Федератсияи Русия дар границаҳо ва дар аэропортҳо баъзе аз шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон гузашта намондаистанд ва умедвор ҳастем ки баъди суҳбат кардани вазири корҳои хориҷӣ иншааллоҳ ки ҳамаш хуб мешавад ва бартараф мешавад. имрӯз як бародари дигара мо гусел кардагӣ будем ба шаҳри Москва, ба аэропорти Жуковский рафтагӣ буд ва камтар сиёмка кун гуфта будем. марҳамат, видеои урам тамошо кунен, бо суҳбата идома метиҳем. Аэропорти Жуковский даем, бе проблема дромадем, ягон проверка нест, ягон чи нест, короче. Гузаштем бе проверка бе аждани, на марҳамат. хоб, чӣ хеле ки худтон дар навор диден, фурудгоҳи Жуковский рӯзи 2 май дар чӣ ҳолат қарор доштаг. яъне ки пурсупос камтар бисёртар буд, гуфтаг ҳамин бародари мо, ва бе ягон монеагӣ вориди Федератсияи Русия шудаг. ва дар баъзе аз фурудгоҳҳои дигар мумкин то айни ҳол рейдҳои вазнин вуҷуд дошта бошад. ва боз мо дар як мавзӯи дигар суҳбат мекунем ки тааллуқ дорад ба шаҳрвандони Осиёи марказӣ. як минтақаи дигари Федератсияи Русия рондани таксиро барои муҳоҷироникорӣ манъ намуд. манъи кори шаҳрвандони хориҷӣ дар соҳаи таксиро 82% шаҳрвандони минтақаи Русия ки дар назарсанҷи ширкат доштанд дастгир карданд. бо муҳоҷирон дар вилояти Курск кор кардан дар бахши таксиронӣ манъ карда шуд. яъне ки дар Курски Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ кору фаъолият кардани таксӣ манъ карда шудагиаст. чӣ хеле ки медонем, дар чандин шаҳрҳои дигашам таксӣ рондани муҳоҷиронро манъ кардагӣ буданд. қаблан рӯзи 25 апрел раиси вилояти Курск дар он назарсанҷӣ анҷом дод, ки дар он имкон буд аз ҷорӣ шудани маҳдудият дар кори шаҳрвандони хориҷӣ дар таксиҳо ҷонибдорӣ ё муқобили он изҳори назар кардааст. ёдовар мешавем, ки дар Федератсияи Русия аллакай дар 6 ё 7 шаҳрш кору фаъолият кардани муҳоҷиронро ба ҳайси ронандаву таксӣ манъ кардагианд, аз ҷумла дар Новосибирск, Самара, Тюмен, Челябинск, Калуга ва имрӯз бошад дар Курскам ҳамчунин манъ карданд кору фаъолият кардан ба ҳайси таксира. ва мо хостем ки ин ахборотро ба маълумоти шумо бирасонем. акнун комментарияҳоро хонда ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. бо диққат тамошо кунед. як чизи дигаро ба ҳамаи шумо тавсия метиҳам. агар нафарҳое ки бихоҳанд фаҳмидан аз Россия запрет доранд ё ин ки не, ё нафарҳое ки бихоҳанд фаҳмидан регистратсияшон дар Россия оригинал ҳаст ё ки не, шумо метавонед дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsAppш бинависонед, проверка мекунад ва ҷавобша барои шумо мегӯяд. Ақраб нависонда: ассалому алайкум бародар, ман дар миёнам грижа дорам. дар Тоҷикистон маро хизмат мебарам. илтимос ҷавоб диҳед. вақте ки шумо диск грижа дошта бошед, агар аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мешавед ва гуфта мешавад ки вобаста аз беморие ки шумо доред, бояд ки ҳатман ҳуҷҷати тасдиқкунандарам аз духтур дошта бошед. як кас нависондаи: акаҷон, дани момент ваени билет чанд пул аст? ҳамин саволда ҷавоб диҳед. нафарое ки хизмати алтернативӣ карданиянд, нархи давлатиш 54 000 сомон мебошад.
як каси дигар нависондаи агар патент аннулировад бошад, чӣ кор кунем акаи Сорбон? вақте ки патенти шумо аннулировад мешавад, шумо то муддати 1 сола наметавонед ки аз сари нав барои гирифтани патент ҳуҷҷат биспоред. як кас нависондаи акаҷон ҳамин саволи мара ҷавоб медодем. тарафи давлатҳои зарубеж кай ҳуй мешавад? агар бекор кардани визаро дар назар дошта бошӣ, дар рӯзҳои наздик ягон видео мекунем оиди ба Европа рафтан ва оиди кадом шаҳрҳош бевиза мешавад ё намешавад, як видео мекунем, шумо интизор бошед. агар ки шумо розӣ бошед, мо кам-кам дар бораи мақсад ҳуқуқ ва уҳдадориҳои нафарҳое ки дар тарафҳои Европа кору фаъолият мекунанд видео мекунем, дар ӯ масъалаҳоро мефаҳмонем. шумо фикротона нависед. як кас нависондаи ака даъваткунӣ ба хизмат кай тамом мешавад? рӯзи 27 май ба анҷом мерасад. як кас нависондаи акаи Сорбон зинда бошӣ. хабарҳои хушшона мефаҳмам, доим дар ҳаққи дуо мекунем. ҳазор раҳмати калон нафарҳое ки дуруст мефаҳманд ва нафарҳое ки аз аввал моро тамошо мекунанд, морам кӯшиш мекунем ки барои шумо сари вақт видеоҳои нав кунем. як кас нависондаи салом акаи Сорбон. ай Россия планшети нав харидагӣ. агар Тоҷикистон биёрем маҳкам мешавад. планшетон агар ҷои амни слоти симкартамонӣ дошта бошад, ӯро бояд ҳатман ки растамошка кунед. як кас нависондаи ассалому алайкум акаи Сорбон. ака мегуфти ҳамин 27 қадам монӣ. ай хизмат озод ё ки 27 пир кунӣ. раҳмат. мисол ма ба шумо меёрам, ин ҳами якчанд рӯз пас агар яке аз шумо зодрӯз дошта бошед ва дар ҳамин зодрӯзтон шумо ки 27 сола шиден, аллакай аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастед. як кас нависондаи ассалому алайкум акаи Сорбон. мо ду бачаем, якташ дар хизматай. метавонанд мара ба хизмат барам. агар дар ҳолате ки зиёда аз 2 писар бошед, бале яку якбора 2 каса даъват мекунанд. як кас нависондаи ассалому алайкум. ватсаптона нависед. як масъала аст, гап занем, илтимос. агар шумо ягон саволи иловагӣ дошта бошед ва бихоҳед ки шахсан суҳбат кунем, шумо дар ҳамин комментария номеротона бинависонед. ман мебинам ягон масъалаи муҳим ки боша, ҳатман ман худам менависонам дар WhatsApp. хоб, тамошобинони азизу гироми қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.